Салом, салом, салом. Ассалому алейкум, бародарони азиз, подписчикони дилиҷони ман. Ҳама каса хуш омадед ба канали Дангара. Бо шумо ҳастам Турдимурод Кавракович. дар ки ҷое ки бошен, соҳ саломат бошен, хонатон обод боша, фақат дар хонатон туи хурсандӣ боша. браҷоно омадан баробар як тиака лайкора мезанему, айбораи бозӣ чахчах мекунем. Аллакай 300 дона билет рафт. Общий количество билет мо 1500 дона билет. 1500 дона билет. Нарх билет 500 рубл. Бисёр бародарам гуфтанд ки братан билет арзонтар кун, любодам битона иштирок кардан. ба хотири ҳам бачаҳо нарх билета 500 рубл карда. Шои ҷоизаш 100,000 рублей. Бозии пешинала 10,000 сомонӣ буд. Як бародар ғолиб шид, табрикш кардем. Ин кара насиб боша 100,000 рублей шои ҷоизаш. бо беғайр 100,000 рублей бо ҳастай $1000, $500, 5 дона $100, 5 дона $100, ана 10 дона $5000, 10 дона $3000, 10 дона $2000, 20 дона $1500, 102 дона призои пулӣ дорем. Бозӣ дар ресторан мегзарад бачо. Ҳамин насиб боша таи 1000 та билет савдо рашид, рӯзи бозира уже муайян мекунем. Аллакай 2 рӯза 300 дона билет рафтагай, ин результати нормале. Ҳамин намеарзидаги пул қатъи соҳиби 100,000 рублей мешавем бародар. 100,000 рублей ҳамин рӯзи бозӣ меои нархи мешинем, якм дим об иззат мекунанд. бо ҳамин рӯз насиб боша пеш хита барабан антон метан, хитам иштирок мекунӣ, дар кор шава хилт барабан антон метӣ, ғолиб шидӣ, ҳамон рӯз пула мегирӣ, табрик мекунӣ, мерай хона. шербачаҳо, ҳама каса хуш омадед ба дастгирии шумо, пешравии мо. Бисёр дастгирӣ зуд кардистем, гап надорум. старти бозии 10 бачаҳо. насиб боша рӯзои наздик ҳамин таи 1000 та билет рафт, уже бозира точкаша мемонам. ва подписчикома медонем ки бисёрш ҳамин рӯз точкаи бозира монди, ба сар мекунад билет гиридан. ҳамин штам шигр билето нормал рафтистай. бозӣ насиб боша ҳамин ҳафтаи дигара маълум мекунем, кадомбир рӯзишта мемонем насиб боша. нархи билетам 500 рубл. дар данни момент 500 рубл ягон проблемам ҳал намешавад. як тағдири баланд мекунам, 500 рубл хати соҳиби 100,000 рублей мешавад. 100,000 рублей. 100,000 рублей. беғарз бо ӯ $1000, $500, $100, $20,000, $10,000, $5000, $3000 бо ин хеле призо дорем. шои ҷоизаш 100,000 рублей. нархи билет 500 рубл бачаҳо. насиб боша ҳафтаи дигар бозира точкаша муайян мекунем. нархи билет мо 500 рубл. насиб боша аллакай таи 300 дона билет рафт. як тиака лайкора мезанем браҷоно, чахчаха давом метем. хуш омадед. саволо боша, марҳамат, айбораи бозӣ бачаҳо. ватсап, ҳамон ватсап карта, ҳамон карта бозии оянда дар хона гузаравуд, ин рӯз бозӣ насиб боша дар чӣ мегзарад? дар кафе мегзарад. биёй иштирок мекунед, ғолиб шидем, ҳамин рӯзи бозӣ пул дона мегирем, мерем бачаҳо. бозӣ иншоалло ба сари баланд мегзарад. нархи билет 500 рубл. бозии рақами 10. аллакай бозии рақами 10. ай ин канал уже деюм бозӣ май шидиста. ай канали Турдимурод Кавракович.
8 бозӣ гузарондем. Аи канал уже 2 та бозӣ дар 2 та каналда эфир мешавад. Ай канали Турдимурод Кавракович, ай канали Дангара. Шоҳиҷоиза 100,000 рублей. 100,000 рублей. бозӣ дар ресторан мегзарад. Шоҳиҷоиза 100,000 рублей, $1000, $500, 20,000, 10,000, 102 дона призои пулия бачо. нархи билет 500 рубл. рӯзои наздик насиб боша бозира муайян мекунем. Иншолло муайян мекунем. 1,500 дона обши калистра билета. 1,500 дона. хуш омадед. саволо боша марҳамат. як такта лайкора мезанем. садқаи пӯи хадамотон. хуш омадед братон. ҳамагӣ 1,500 дона билет ҳай. хуш омадед бачаҳо. саволо боша марҳамат. нархи билет 500 рубл.
یعنی بچه салом алейкум, хуш омадед шер бачо. Саволо боша марҳамат. Братон, хуш омадед. Саволо боша марҳамат. Хурсанмурод Ҷураев, Пиризо чай ака. Хурсанмурод ҷон, Пиризора силкаша инама партуртеса. Баҳри шумо як бор дига номбар мекунам. Пиризо карочи гилами шоҷоида $100,000 рублей, $1,000, $500, $100, $20,000, $10,000, $5,000, $30,000, $2,000. Инам хеле призо. Таи 102 дона приз дорем бачо. Бозира ҳафтаи оянда насиб бошад. Сарошта мемонам. Шоҷоида $100,000 рублей. Бозӣ дар хона намегзарад. Бозӣ дар ресторан мегзарад. Меои ака мешини. Бародар мешини баробар хеле то метӣ. ҳамрӯз ғолиб шидӣ, бо приза ҳамрӯз мегирӣ, хонат меравӣ. ҳамагӣ $1,500 дона билет дорем. Старти бозӣ да динае пароз бозӣ буд. Гузарондем, старт додем, аллакай $300 дона билет рафтагия. ҳамин тай $1,000 билет бирава, уҷа точкаи бозира мемонем. бозӣ дар шаҳри Москва мегзарад. Фароҷон Раҳимов, ин бозӣ кай аз чанд сум аст билет? Билет $500 тавоиҷон. $500. $500 билетай бозира ҳамин ҳафтаи дига рӯзоша муайян мекунем. Ҳозир ман зарарли гуфта наметавонам.
Билет ҳам тай 1000 да бирава уже муайян мекунам. 2 рӯзда тай 300 дона билет рава чун 2 рӯзда. Ҷоизаш 100,000 рубле. Намеарзаги пул қати соҳиби 100,000 рубле мешавад. Бозӣ дар ин миёӣ худат иштирок мекунӣ. Барабара худат то метӣ барабара худат то метӣ. Ҳама ғолиб шиди ҳамун рӯз пулта мегирӣ бо мераи хона. Бозӣ дар Москва дар ресторан меса. Дар киҷо мешавад. Бозӣ насиб боша ҳамин рӯзи финалши як рӯз пеш ҳаматон да местоположение мепартоем, ҳаматон меен ҳамҷа. Адресҳоро мегем. Ҳамашон ҳозир ман зарани ягон гуфта наметавонам. Дар ресторан мегӯм ки ҳозир ман бугӯ то он рӯза бугӯ ягон измения намешавад. Ҳамин як рӯз монда да точкаша мегем, ҳама каса меен насиб боша бозиро мегзаронем. Ҳамин намеарзаги пул қати соҳиби 100,000 рубле, 1000 доллар, 500 доллар, 100 доллар, 20,000 дорем, 10,000 дорем, ин хеле призо дорем. Ҳамин дани мамин 500 рубл қати ягон проблема ҳал намешавад. Неки як 100,000 бизанӣ, бояд проблема ҳал мешавад. Меоем насиб бошад, оби изад мекунем, якм дим, меоем мезанем, бо насиб боша эфира тамошо мекунем, бо хонамон мерем, бозиро ҳам хеле карда гузаронда мегирем. Ман ай ҳамин бозӣ сар карда насиб боша фақат бозӣ дар ресторан мегзарам. Дар куҷо мешавад бозӣ? Номерои карта рои ку? Номерои карта ҳаминҷа ман дар главный экран намонда. Дар главный экран намонда, ҳозир номерои картаро рои карда мегирам. 867 175 66 04. Ҳозир якта ҳозир ман инеро мемонем. Рои кадестам ку братҷон? Ина ку? Шоиҷоиза ина рои кадестам братон? Ина 860 175 66 04. Ҳама дидеста братҷон, чумо шумо намебинед? Ина турдимрод кавракиш партофтеста. Братҷоно, бозӣ ба сар баланд мегзарам. Бозӣ айна зиёд намешавад. Барабана худат то бидӣ. Бозиро пеши худта мегзаронам. Якм дем оби зад ки бош бозӣ айна зиёд чанқа бигзара. Ина шумо худтон хулоса барем бачо. Ман метавонам ки ҳамин чиро эконом кунам дар хона мегзаронам. Ман гарант наметавонам 50% одам бовар мекунад, 50% одам бовар намекунад дар хона. Ба хотири ҳамун дар пеши ресторан мегзаронам. Чашмит қати мебинӣ бозӣ чӣ хел рафтеста, ҳамунҷа хулоса меборӣ, бозӣ мекунӣ бародар. Ғолиб шидӣ, бо ҳамун рӯз мегирӣ призда, бо табрик мекунем ҳама каса, ҳамун чанқа одамай, бо ҳамун приза мегирӣ хонат меравӣ. Ҳозир братҷон, ҳозир номери карта набуромадеста мега, ҳозир матна номери картата чӣ мекунем, ҳал мекунем. Шоиҷоизаш 100,000 рубле, 10 та билет бигирӣ, 1 дона падарка. 10 дона бигирӣ, 1 дона падарка. Билетамонам қимат неста. Арзон кардам ки бисёр бародарам мегӯяд ки ака арзон ку, ба хотири шумо арзонтар кардем билет. Ина братҷоно, шоиҷоиза 100,000 рубля, 860 175. Раҳимов Фарҳодҷон, ина номероро партофтестам. 10 дона каси билет бигирад, 1 дона падарка. Хушомадед бачаҳо, хушомадед. Лайка мезанем по-братски. Рӯзи мозира насиб боша точкаша як рӯз пас муайян мекунем. Барое ки ҳозир нам сар кардем, аллакай вале 300 билетам ҳамун тай 1000 да шава уже насиб боша муайян мекунем. Хушомадед бачаҳо, хушомадед, сарбаланду хонобод бошед.
سوالا باشه مرحمت. علاقه خیلی بلیت ما را یک غیرت میکنه نصیب بشه بازی را میگذرونه. فرهاد جان آمد از اینا پرتوتی بود تور دیمورو کورا کش نویستگی های ولی هم نیامده ایسته با شما. من کمتر نویستم میگیرم شما نویستم میگیره. بیتور کورکویچ بیتور کورکویچ من برادرم بلیط خریده همه نویستم میگیرم شما را هم یگان اهمیت دادم میگیرم. так WhatsApp کن که استای بچه این WhatsApp کن که استای بنویس پاتون لیتور اکانت مراد کسی بلیط میگیره تیچه 10 میده میامد هم چرچک کده میگیریم هم یگان نویستم میگیریم. شما دیمد شما کجا روید براتن یا یوتیوب دا بدرویم با نوشتن سر میکنیم. نامی کارتا چیه؟ نامی کارتا
بهتون کاملا پیش میبروید. خوش آمده بچه ها، خوش آمده. سوالا باشه مرحمت بچه ها. بازی ارزان 500 روبله، بازی در رستوران میگذره، پیزای بهترین دوره. 867 175 6604 دمی карта WhatsApp Сбербанк пайваста. Аллакай тай 300 дона билетҳо рафт. Насиб бошам хеле дастгирӣ кардан бигирем. Рӯзҳои наздик бозиро мемонем. Ҳафтаи дигар барои ки ҳозир зараби гуфтан наметавонам. Тай ҳамин 1000 тараshi уже ман медонам ки рӯз ядраз монда 100 200 300 400 500 билет уже саматок меравад. Ба хотири ҳамин бозӣ ай ҳозира ман бозӣ точно бугум шумо да дурӯғгӯ мешавам бачаҳо. Ба хотири ҳамин кам дар ҳамин билетҳо сабук шидан ҳамин тай 1000 тараф уже точкаша муайян мекунам. акай Фаррӯзҷон Раҳимов зинда бошӣ. овозота шунидестам аз нои бочаҳои Кӯлоб салом. ва алайкум бачаҳои Кӯлоб, хуш омадем. садқаи пои қадаматон бародарҷоно. инами эфири мада омадаи чахчах кардестин қатъи мо суҳбат дорем. инами давлатай бачаҳо. ха шароит боша маҷбур нестам бо яктанинтай бо билет бигирем. бо айпеш меоем чахчах мекунем бо шумо. бо ин дигар гапа. насиб бошам билетҳомо тай 1000 тарaf савдо шавад. албатта одам ози зуриш мераса ки ҳамин билетда оз бигира барои ки 500 сум я дворникам 30000 оилик бигира 35000 оилик бигира 500 сум да мегира. пешидан бозӣ 2500 рубл камтар мушкилӣ кашидам, лекин ҳамонам ба сари балон гузарондам. ин бозиро 500 рубл кардам. лубой одам метавона ки иштирок кунад. бозиро насиб боша ай рӯзи ҳамин бозор душанбе уже муайян мекунем ки кадому рӯзда мемонем. ҳамин шоҳҷоиза 100000 рубле 100000 рубле ҳам хел мемонем та ҳам ресторан боши ғолиб шиди ҷош та ҳамунҷа табрик мекунем. ҷош та ҳамунҷа табрик мекунем. 500 рубл қатъи соҳиби 100000 рубле мешавад. $1000 як та 500 доллара 5 та 100 доллара 10 та 5000 10 та 2000 10 та 2000 ҳамин як қиёмат приз дорем. призор гуфтана чӣ нами аёду мебурояд бачаҳо. билета нархиш ҳамагӣ 500 рубл. 10 та бигирӣ як та падарка. 10 та бигирӣ як та падарка шоҳҷоиза 100000 рубле. ҳамин 100000 рублеро бизанӣ як камбудиякта буд мекунӣ. пешина бозида ба ӯ бародар зад ки ҳамун камбуди яди чӣ доштум ҳамонро ҳал мекунем насиб боша вақти кишем. иншоаллоҳи раҳмон ҳамин кара бо очаи хитом мешавад мезанем ягон камбудиякта буд мекунем бачаҳо. бозиро миллион фоиз гаранта метавонам 100% чести ба дараҷаи олӣ мегзарад. ҳамин бозиро хеле бори ашка ёфтӣ ҳамин мара 7 пушида насиб накунад. хасан худа чизи хуб нестам якам бозӣ ба пеши шумо да мегзарам барабан ҳамин хеле то метӣ зади мебурам метинта бачаҳо. савола боша марҳамат. нархи билет арзон накай 500 рубле бачаҳо. ай 500 рубле дига арзон билет намешавад. ай 500 билет арзон кардӣ барои ӯ билета 2000 3000 кардан дар кора ӯ фурӯхтанаш ҳам проблема мешавад ва бисёр бемаънӣ мешавад. 500 рубл ҳам нормали призоям дастатишни бачаҳо. ҳам призоям дастатишни призоям. дар канали ман ягон бор мошин намешавад, фақат призои пулӣ мешавад. 100,000 200,000 300,000 400 то 500,000 мемонем. ҳам бозиҳоро дидестем бародаро мезанад бисёраш мошин намегиранд пул мегиранд. ҳам одам пул лозим аст. минен ӯ дигар проблемаша мошин нестам мумкин дигар чия мезанам мо ҳам хидмати пула ихтиёр ба шумо аст. чӣ проблема дорем худтон ҳал мекунем. аввал мондем скутер мондем ана мо чӣ мондем ҳам хеле чиёра мошин фақат пул мемонад бачаҳо. ҳамин бисёр бародарам мебинем ман пул мегирам. пул мемонам ихтиёр шумо доред. насиб бошад мерем
چی در کشا میگیریم؟ یک تک تا لایک ها رو میزنیم برای جانو چخچق ادامه میتیم. نیاز برادارا بلیت خریدن حاجی روانش میکنیم یک منیت توقت کنیم بچه ها حاجی روان میکنیم. جایزه از 100,000 روبل بچه ها بودی در ایستر هم میگذارن. کسی را کامنتارش نخوندستم از میام بخوندن شکل بچه ها بچه ها بخشش بلیت روی کدستم بچه ها دا یک مینوت tak روزی نصیب باشه در روزهای نزدیک میشنوم. انا که تو دمید روی چی گپای چی خبره؟ شد بچه ها همگی یکی مزار دونه بلیت علاقه خیلی شراب بسردو روزهای نزدیک روزی را معین میکنیم کی میشه چی میشه نرخ بلیت 500 روبل ارزونه любой آدم میتونه که اشتراک کنه. خوش اومدین بچه ها سوالا باشه مرحمت 500 روبل نرخ بلیت جایزه 100,000 روبل میای که بازی را اشتراک میکنی در رستوران میشینی غالب شدی با امروز پریزیوتا میگیری میره برادر برابر خودت میتی
خوش آمدید بچه‌ها، خوش آمدید. صدقه پای قدماتون. خیلی خوش میکنیم بچه‌ها.